декабри соли 65 будагӣ шӯ кардам дар Россия. Солдатам ҷид овард буд. Барои ман ҳама ин чӣ буд? Бисёр аҷоиб буд. Аз хӯрок сар карда, аз зиндуконӣ карданашон сар карда, ҳама чӣ барои ман аҷоиб буд. Пешвоз гирифтанд мара хуб. Модари шавҳарам зинда буд, нағз буд. Вай пешвоз гирифт. И нигоҳ кард, ма шишта гуфтанд ки бишӣ, лекин ман намефаҳмидам. Рост истодам. Вай фаҳмид мешавад ки фикр кард ки ма шишта наметонам амахали. Гирифт ду курпача колола кардай монд. Ба кашид мара аз гифтом кашид шин. Хай и якум рӯз монд буд. Баъд одами бисёр, ҳозир чанд талаба будон, ҳозир маълим будон, ва ё ҳамаш дар пеши тиреза, дар пеши дар омудон ки рӯз омудай. Дар он вақт набуд ҳеҷ кас. Барои ман бисёр ҳама чӣ вазминтар буд. Лавз вазминтар буд. Хеварам ҳарчи дар пешам ҳамеша буд, талаба буд. Ана вай бисёртар, китима бисёртар авай буд. Гап мезад, не ки бисёртар, чӣ бигӯм, ишора катӣ. Ба зур ки меомад, ҳама чӣ ёд гирифтан мегирӣ. Ба байни халки Таҷикистон ки ма будам, маҷбур шудам. Чизе ки чиз мекардам, хай бега шавҳарам меомад, дусе калимае ки кудами бо ёдам хаст, хай нодуруст, ҳозирам мумкин лавзи ма он қадар дуруст нест. Лекин дар он вақт пура вай аввал механдид, ман зих мешидам, ба хай ку такрор мекард, мегуфт ки ина махали меган. Ба гап мезад ки ба забони русӣ чӣ мешавад. Хай хеле оҳиста оҳиста ҳама пеш ма ягон кор карда наметавонам. И вазминии ма бисёр буд, кор карда наметавонам. Баъд аз ҳама пеш шавҳарам гуфт ки ични хмир кана. Ба хуштаманам нигоҳ кард, санимав мақсад хмир кард. Ба эстодам. Ба сини шавҳарам гуфтам, ух, гап зан ки чанд ков мегиранд, чанд корт мегиранд. Ба гӯё худам дарс додам вайр ки чӣ кор кардан дар кор. Ба вай гирифт ина анамик туво ки хмир кунӣ монд, ина гуфт ина амик ов. Ма гирифтам аму тувока, нигоҳ кардам чиз майдатар биём. Ҳама дигар ранги кино шудам ки ҳама нигоҳ доранд. Ма гирифтам дари як кастрюлька аму ов чапа кардам. Ба гаштрк дуюм бора авай рандохтам. Сани ман нигоҳ карданд. Ба шавҳарам чӣ кор кардӣ? Ма гуфтам, ба пағаам пеши ма биёя. Нигоҳ кун. Ма ина ҳозир дидам чанд ков дар кор. Ана ба дигар бо гаштрк пағаам ма меков мегирам. Ба орд гуфтанд ки беҳисоб, мақсад орд чанд ки дар тувока андохтанд. Бехтан дар кор хай ир ҳама ками медонистам айхона ай Россия. Ана баъд хмир кардан хай ҳама чӣ кор вазминтар авал. Хмир кардан гирифтам, хуштаманам ялав капид. Ма гуфтасам модарворӣ ҳар як чиз ёд медод. ҳамаи хӯрокҳои миллии тоҷикиро пухта метавонанд. Яке аз хӯрокҳои дӯстдоштаи онҳо хӯроки оши бурида, далда, хурутоб, шакароб, кадулафкак, умоч ва дигар намуди хӯрокҳои миллиро аз уҳдааш баромада метавонанд ва имрӯз ба насли наврас, ба духтарони ҷавон ва келинҳояшон меомӯзонанд. Хай кума нои майдатар мекунам, ҳозир оилаи калон нестам. Яке нон, кулча, и ҳама чи шукри худо ҳама иноро ма метавонам карда. Кулча, тамоли барои туям, барои чизам тамол мекунам. Калама пештар ако катлама ҳозир кам, вайрам мекардам, ҳама кор чиз мекардам, ҳама ина саманакам мекардам. Саманак деги калон дорам, ба саманак мекардам, дубора саманак мекардам. барои омода кардани хӯрокҳои миллие ки дар фасли баҳор омода мешавад,
оши бурида, далда, хурутоб, шакароб аз он намуна хӯрокҳое мебошанд, ки имрӯз мардум дар ҳамаи гӯшаи ҷаҳон омода месозанд, онро пешкаши бинандагон мегардонанд, зеро ин хӯрокҳои миллии мо ҳам бақувват, ҳам аз тариқи витамин бой аст. муддати ӯ қадар дароз сарфа намешавад. дар чанд лаҳза мо метавонем ки ин хӯрокро омода созем ва пешкаши бинандагон гардонем. Худамам нақс мебинам орсиюк. Ба ҳам орсиюк ҳар хел мумкин пухта. Мумкин мисол мерим ки рӯдакҳои мол агар ки авай боша бо чӣ хусрӯ авай мепазонӣ вайёра тоза мекунӣ, тайёр мекунӣ, мепазонӣ, букти авай чӣ хусрӯ меша. Як рӯз бояд вайёр шикаров, як рӯз дигар тамол албатта табистони дуруст вай тамол бо. Баъди вай орсиюк бо нест бёр бёр. Уж шиштагӣ амит фармон додашон, значит бакана тамом. Хеле дар дохили хӯрокҳои миллӣ мо ҳамеша алафҳои баҳорӣ дорем, чӣ райҳон бошад, чӣ пиёз, гашнич, ҳамаи он алафҳои баҳорие ки имрӯз омода шуданд аз хӯрокҳои миллии мо аз ҳаминҳо аз витаминҳо боянд. барои бақувват гардонидани саломатии инсон мо аз инҳо истифода мебарем. даста задану буриданро маҳорати баланд талаб мекунад, ки ҳар як кадбону бояд онро аз тариқи аз тариқи телевизор бошад чӣ ёд гирад, зеро ин касби бобогию бибигии мо ҳамеша барои мо зарур аст. انا بهار شده است دلده میکنن، سمنک میکنن. انا با گشترکا مادرها تحمل میکنن، با دیگ در روغن اندازه قلمه میکنن، کلچه میکنن، نون تاجیکی میکنن، نون پترخمیر میکنن، نون تنگ میکنن، پتیر میکنن، چنگالی میکنن، کاروتاب میکنن. фитири гармак мегирем, тайёр мекунем, об аввал мендозем. об мендозем. Баъд намак мендозем, намак мечашем. баъд аз он фитирро резӣ мекунем. ҳаракат мекунем ки фитир хунук нашава. барои он ки фитир ки хунук шид, маззаи вай дигар мешавад. агар ки фитири гавстар боша, вайро ду фарқ кунӣ, баъд майда резӣ кунӣ. баъде ки об ки фитир якҷоя шид, яъне тар шуд, баъд аз он чизи маҳсулоти чизи доштагӣ гашнич, пиёз, ана и асосӣ барои фитир мон ки пиёз. хай вақте ки дар тобистон, вақте ки боҳор хеле чиз мешавад, помидорам майда мекунем, помидорам реза мекунем. сабзавот хай ҳамеша шугур ҳамеша хаст, зимистону тавистон хаст. салат мекунем, хумон салатор мекунем, салат мендозем, каламфур мегӯянд, занҷибил мегӯянд. ана вайро мендозем, лекин вайра ҳар кас чени худаш мендоза, барои он ки мумкин якта тез намехӯра, ё он ки баръакс якта тез бисёр мехӯра. ана иш куров кардана. агар ки курутов бошад, вайро аввал курут, ё он ки курут агар набошад, ҷиргот мегирем, чака мегирем, вайро каме ов мекунем. лекин фитир бо он каме зиёдтар руған андохтан дар кор. боз хали фитир ки кардем, баъди вай майда мекунем, лекин пиёзи сафед реза карда
бисёртар руғани зар кати ёки руғани маска кати вайро сурх мекунем. Баъд агар рехти дар рӯи вай вақте ки ҷи овоз меброра дар он вақт хурсандӣ мекунӣ ки куртову соз омад. Не ки овоз ки наромад ягон чиз камбутӣ кардӣ. барои ма ватан гӯё ишид. барои он ки омадана майда будам омадана. ана баъд 4 фарзанд кардум. фарзанду ҳамиҷи ҳама хонадор. шукри худо ки 35 навера дорум. 15 абера дорум. падар модарам рафтагӣ. Дигар ватани ма дар пеш фарзандам. чанд тӯй кардум. бачакоро аскарӣ бурдон. бачакоро аскарӣ пешвоз гирифтам. он вақте ки фарзандои ма чени аскар бача шидон, мо тӯй кардем. гасер кардани вайра. гасер кардани на тулған. ба ёд бирсон. ба ёд бирсон ки бо ма ава писари калоним гасел карданда каме флух кадгирӣ кардум ки дар хони ма ҳеҷ кас намебияд. ба хуштумонам зинда буд. ихел нагӯ гуфт. ту хӯрок тайёр кун. майли гуфтаму худам гирӣ кардастам ки ҳеҷ ке намебия мақсад дар хона. яке нигоҳ кардум ҳамин қадар шукри худо ҳамин қадар хона пур шид. медонед чӣ парак мешавӣ хурсанд мешавӣ ки одам дромад дар хона одам дромадаҳӣ.